Toyota Corolla Verso. Solaj 2006. Moshin. Намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. гар навор писанд омада бошад ҳатман обуна шудан лайк монданро фаромӯш накунед. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш автомат, бортош компютер, CD плеер дорад, кондитсионерош кор мекунад, килиташ старт стоп. Хаяли мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дидаи созид, мани дута сидени пеш абагре. мани салони кафои мошин. мотор 1.8 объёмный, сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар ко? расходаш 8 литр 100 километр мегардад. нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 937 41 14. Opel Zafira Elegant солаш 2000. мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истоде? намуд аз қафои мошин. аз дохили салон ҳозир барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, коробкаш механик, инҷа CD плеер дорад, пробегаш 213 000 километр пробег. ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? ҳозир мани ҳолати салони қафои мошин. аввали сидениҳо хеле рӯи кашт кишида мондагӣ. мотор 1.8 экотек, сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расход чанте? расходаш 10 та киди 100 та мегардад. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 881 88 11 00. Opel Bechke солаш 96. комплектасияш софтка мегӯяд. намуди берунаи мошин намуд аз қафои мошин. ёдовар мешавем кондитсионеру мультирул наворотош кор мекунад. яъни коробкаш механик, 2 электропакет дорад, CD плеер, пробегаш 306 000 километр. яъни ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? яъни ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 экотек, сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расходаш 10 та газ киди 90-95 мегардад. трасса боз зиёдтар. нархи мошин
30,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 38 83 83. Opel Meriva солаш 2006. Комплектацияш опс мебошад. Вагонли мошин. намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед? намуд аз кафои мошин мана опс. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон 4 электро, коробкаш механик, бинем бортош компютер, CD плеер дорад, пробегаш 295,000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед? мани ҳолати салони қафои мошин. сиденьёш чӣ хеле ки дида истодед? кожни мебошад. бисёр ҳолаташ хуб. мотор 1.6 турбо мебошад. сӯзишвори газ бензин. газаш евро 4. расход чӣ қадар? расход бензин ки 6 литр, газ ки 10 литр. расходаш бензин ки 6 литр, газ ки 10 литр. 100 километр мегардад. нархи мошин 50,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 833 38 41. кундаи санате солаш 2011. мошин вагонли мебошад. мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед? балонашам ҳолаташ хуб. Мошин бала сиёҳ. 4 электро, центр замок, гоёначош кнопочный, коробкаш автомат, сиденьёш обогрев, бортош компютер, монитор дорад, мультирол. пробегаш ҳозир мефаҳмам 85,000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин, мани ҳолати салони қафои мошин. این بومش پانوراما دستونه لیست چه خیلی کی دیده ایستادید؟ موتور 2 سوزشواری بنزین. نرخی ماشین 98,000 سومون با سودا میشود. تلفن برای معلومات 92 997 707 92 844 48 16. Toyota Avensis солаш 2005. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат, ва инҷа CD плеер, магнитофон дорад. пробегаш ҳозир бинем чи маълум шавад мегӯям. пробегаш номаълум, калиташ нест. сиденьё обогрев, кожини мебошад, боз сиденьёш лифт. чӣ хеле ки дида истодед? сиденьё лифт. ин ҳолати салони қафои мошин. ҳолати салони қафои мошинашам бисёр хуб. сиденьёш кожи сиёҳ мебошад. мотор 2.4 сӯзишвори бензин. расходаш 10 сахта мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед? ҳолати мотори мошин. нархи мошин 60,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 55 255 0018.